салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯй сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғавз кардан мехоҳед ё ин ки дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз совсавдо кӯмак мекунанд. доставка дар Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ҳатто ба Тоҷикистон бурдан мерасонанд. телефонҳо дар рӯи экран. мо интизори занги шумо. ҳам адвокаташ чӣ мега? хотири каромад не, хотири кара не бародаро, хотири модари ҳаму кӯмак хостесай бародаро ки ёрдами шумо ба ман дар корай как одам, как тоҷик, не ки мутаассифона ягон кас накард. Салому алайкум бародаро, салому алайкум ҳар як бародаре ки дар канали мо обуна шудан ва хуш омадан бародаре ки канали моро нав дидан, ҳатман обуна шавед. Бародаро рости гап муддати чанд қаждат кардем ки ягон кас дар бораи ҳамин бародари мо видео мекуна, не ки мутаассифона ягон кас накард, барои ки ай видео чихеле ки гуфтам хайпш камтар. Барои чи бародаро як мисоли обичный мегирим, баъд сар мекунам нашод ки гап заистам. Мегирим чоршанбера. Ҳамун бародар як гапи лишни гуфт, ҳамаи блогерҳо хесан ападач кардан. А як бародаре ки мо ки дар проблема ғалтидагиай ки метавонанд ура то 5 сола маҳкам кунанд, кара пранка бисёриё ва шумо мешиносем бародаро. Баъди пранки охиронаш, баъди пранки вирусаш дар як проблемаи ғалтидагиай ки беҳад вазбинай. Ҳамун кара, ҳамун бародари мо как одам, как тоҷик дар як ситуатсияи ғалтидагиай ки ай ҳамаи мо шумо кӯмак хостесай бародаро ки ёрдами шумо ба ман дар корай. Ман шумо хоҳиш мекунам как тоҷик бародаро ки биёин хотири каромад не, хотири кара не бародаро, хотири модари ҳаму бародари мо ки шумо фикр кунед ки то барои як видео бачаша 5 сол маҳкам мекунанд, тишени 5 сол модари ӯ чӣ фикро мекуна. барои ҳамин бародаро ҳаматон хоҳиш мекунем ки ҳамин кара ба тағоиш чанд қасумешон гуфтагиянд. мисол хайхтон медонед ки адвокат басу мешавад авҷа бародаро ҳамаш басу мешавад. ҳозир в дани момент ҳамун шароита надора ин бародар ки ҳамин ситуатсия хича бирора ва ҳамун хоҳиш кард тағои ҳамин кара ки ина инстаграмаш бародаро, ина карташ, ина паспорташ барои доверия. ина як бародари мо ки ҳамин корро пеш мебара, қафои кара гаштаестай. ҳамин бародар ҳамун кара ба вай ягон чӣ намешавад, ҳамчун тоҷик қафош даводав кардестай ки мисол дига миллатҳо нагӯянд ки уже мардум дар таи видеои кара наистана сар кардан дига миллатҳо ки мисол шумо ҳеҷ каен туда-суда гапҳои қабеҳ яъне бачаҳо хитон будурен бихонед. барои ҳама хоҳиш мекунам ҳар як таи шумо ки бародаро биёен морам якҷоя бошем ва дар комментариҳои қабеҳ ҳавоё ҷавоб битем ки морам ҳастем, морам тоҷикҳо метавонем ки бародаромона дастгирӣ кунем. ва ҳаматон хоҳиш мекунам, медонам ки бо мегӯем ки ҳамин кора бояд намекард. хай бародаро кори карда кард, ваям намехост ки дар ин ситуатсия биғалта, ваям пранк як видеое ки барои шӯхӣ бисёриё шумо бародаро мегӯем ки пранки жёстки требуад карден. мумкин дар комментариҳоям бародарам хеле навистем ва барои хотири гапи шумо хест ҳамин кора кард, хай дар ҳамин проблема ғалтӣ. як бор дигар ҳаматон хоҳиш мекунам бародаро, як бор биёин якҷоя бошем, ҳамин бародаро ҳамин ситуатсия бирорем, хотири тоҷик буданаш, хотири ҳамин комментариҳое ки дига миллат дар ҳамин таги видео менависад ки шумо никтоен хубуш кардан. барои ҳамин бародаро биё якҷоя бошем. 50 рубли бародаро, 50 рубли агар партоем ҳамин бародара ҳамин ситуатсия мебирорем. ва гуфтанем ки ина хати адвокати ҳамун кара рафтан ҳамун бародари мо чақчақ кард. ин ҳозир видеоша мемонем, хитон тамошо кунед ҳамин адвокаташ чӣ мега. По факту, если там этого человека могут там посадить или какие-то там штрафы сделать, этого человека задержали по подозрению в совершении преступления в части 1, статьи 213 хулиганство. Хотя, конечно, в его действиях никакого хулиганства нет. Любой юрист, любой студент первого курса, если задать вопрос, эту ситуацию адресовать, человек лег в метро на пол, что-то там изображал, здесь состава преступления никакого нет. Можно по-разному оценивать его действия, положительно, отрицательно, с морально-этической точки зрения. Мы живем в свободном государстве. А вот в данное время этому человеку финансовая помощь очень нужна. Да? И это не исключено, этого человека может быть и зовут и даже видео. Это вариант. Сейчас он работает. Да, он это естественно. А этому человеку сейчас в первую очередь сколько уже суток? 2, да? 2 или 3? Ну, получается 10-го, нет, там считается, срок идет с 9-го, получается, числа, с момента задержания в субботу. Да, еще нюанс.
Что самое интересное, его дознаватель изначально отпустил на подписку, потом в нарушение закона. Это я говорю уже о процессуальных юридических. Сам эту подписку отменил, хотя он не имел на это права, и вышел в суд с ходатайством об аресте. чӣ мегӯянд картае ки мо мемонем ай картаи тағои ҳами карай бародаро як бори дига ҳамчун тоҷик бародаро ҳамаи шумо хоҳиш мекунам илтимос мекунам ки биёд дар ҳами мобайни дига миллато морам якҷояшем бародаро нишон бидем ки мо бародаромона намепартоем ина карташ бародаро илтимос биен ҳама каса медорем ҳамин бародарро дастгирӣ мекунем боқӣ дар паноҳи аъло бошем бародаро худтона нигоҳ кунен ва зиндаву соҳу саломат бошед.